Дар шаҳри Нурсултони Ҷумҳурии Қазоқистон намоишгоҳи бузурги байналмилалӣ таҳти унвони Футурод Экспо Астана 2021 баргузор шуд. Дар ин намоишгоҳ дар қатори ширкатҳои маъруфи ҷаҳонӣ, ки ба истеҳсоли нақлиёт ва хизматрасониҳои марбут ба он машғул ҳастанд, ҳамчунин ширкати ватании Акия Авесто Автоматив Индастри ҳам иштирок ва Тоҷикистонро ба таври арзанда намояндагӣ кард. Зимнан, ин бори аввал нест, ки ширкати номбурда дар арсаи байналмилалӣ маҳсулоти худро дар канори брендҳои ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. Ширкат дар ин намоишгоҳ шаш намуд маҳсулоти худро ба намоиш гузоштааст. Инҳо бошад автобусҳои дуошёна, автобуси байнишаҳрӣ бо дарозии 8 метр, автобуси CNG, бо гази табиӣ, электробус, троллейбус ва автобуси байнишаҳрӣ ба маъра гузоштааст. Мақсади асосии ширкат ва иштирок дар ин намоиш ин дарёфт намудани муштариён, барқарор намудани ҳамкориҳои дуҷониба, дарёфт намудани шарикон ва инчунин таҷрибаомӯзӣ ҷиҳати иштирок дар чунин маъракаҳои калон ва байналмилалӣ. Kazakistan'daki fuara ikinci katılışım. Бори дуюм аст, ки автобусҳои Акия дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ ба намоиш гузошта мешаванд ва ин бор мо электробусҳо, троллейбусҳои худрав ва автобусҳои бо муҳаррики гази фишурдаи табииро ҳам овардем. Ин намоишгоҳ таҷрибаи хуб мешавад ва умедворем, боиси ҳамкориҳои судманд мегардад. Çeşitlerimizle fuardayız. Ёдовар мешавем, ин ширкати ватанӣ дар аввалин ҳузури худ дар намоишгоҳи бонуфузи олами автобусҳо дар соли 2019 аз сӯи коршиносони байналмилалӣ баҳои баланд гирифта, соҳиби гувоҳиномаи махсус шуда буд. Имсол бошад, ҳузури Акия Авесто Автоматив Индастри дар ин намоишгоҳ боз ҳам бештару беҳтар буд, зеро номгӯ ва якчанд намунаи нави маҳсулоти худро ба намоиш гузошт, ки ба гуфтаи масъулони баргузории намоишгоҳи байналмилалӣ ҳузури ширкати тоҷикистонӣ бисёр густарда ва чашмрас будааст. У нас представлено более, ну, я бы сказал, 7 стран, более 200 единиц техники. У нас есть интерактивная программа, очень много коммерческого транспорта. И среди крупнейших стендов, самый крупный — это Akia Avesta, наш традиционный участник из Таджикистана. Мы очень рады, что мы смогли предоставить площадку на нашей выставке и нашим партнерам. И я вижу, вот вы можете обратить внимание, за мной как раз стенд расположен. Я вижу, что стенд пользуется большой популярностью, и мы надеемся, что в будущем мы увидим Akia Avesta на нашей выставке снова. Қобили зикр аст, Акия Авесто ягона ширкати ватанӣ аст, ки соли 2018 таъсис шуда, ба истеҳсоли автобусҳо машғул мебошад. Ин ширкати муштарак бо ҳузури Пешвои миллат ифтитоҳ шуда, ҳамакнун маҳсулоти истеҳсолнамудаи он ба тамоми талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. Ҳамаи маҳсулоти ширкат дорои стандарти экологии Евро 5 ва Евро 6 мебошанд. Акия Авесто талош дорад дар амалӣ намудани ҳадафи чоруми миллӣ, саноати кунонии мамлакат ва рушди соҳаи саноати кишвар саҳми босазо бигзорад ва бо ҳузур дар намоишгоҳҳои бузурги байналмилалӣ назири Футуроуд Экспо Астана 2021 ба бозорҳои байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ ҳам роҳ ёбад.